хабари нохушноамнӣ дар сарҳади тоҷикистон ва ӯзбекистон аз тарафи як гурӯҳи мусаллаҳи ношинос таркиш ба амал омад ва 15 нафар ҷони худро аз даст дод. Бо мо ҳамроҳ бошед. Бо шумо ҳастам ноҳид муродов. салом алайкум. лайк TGK тақдим мекунад. Бо мо бошед ва обуна шавед. лайкро фаромӯш накунед. ҳамла ба як пойгоҳи сарҳадӣ дар тоҷикистон. маркази матбуотии нерӯҳои марзбонии кумитаи давлатии амниятии миллии тоҷикистон аз ҳамлаи мусаллаҳона як гурӯҳи ношинос ба як постгоҳи сарҳадии тоҷикистон хабар дод. бинобар ин гузориш соати 3:23 шаби гузашта як гурӯҳ мусаллаҳи 20 нафараи ношинос ба пойгоҳи марзии шумораи 4 дар Ишқобод, воҳиди марзбонии Султонободи тоҷикистон ҳамла ба 5 қабза силоҳи калашниковро тасарруф карданд. пас аз ин ҳодиса ва дар натиҷаи амалиёти ниҳодҳои амниятии тоҷикистон 15 нафар аз аъзои ин гурӯҳ аз байн бурда шуда ва 5 нафари дигар ҳам дастгир шуданд. дар натиҷаи ин даргириҳо як сарбози нерӯҳои марзбонӣ ва як корманди вазорати тоҷикистон кушта шудааст. воҳиди низомии Султонобод дар минтақаи рӯдакӣ қарор дорад. дар ҳоли ҳозир як гурӯҳ вижаи таҳқиқотӣ эҷод шуда ва машғул ба шиносоии аъзои ин гурӯҳ мебошад. расмҳое ки дар экран мебинед маҳалли ҳодиса дар пойгоҳи иттилоърасонии вазорати тоҷикистон мунташир шудааст. шумо дар канали лайк TGK қарор доред. мо ҳамеша сипосгузорем ки шумо бо мо ҳастед ва видеоҳои моро қадрдонӣ карда лайк мемонед ва ба дӯстонатон мефиристед. ва аз тарафи канали лайк TGK ба шумо бародарона насиҳате карда мешавад ки ҳар ҷое бошед ва дар чӣ ҳолате бошед бо зикри худо бошед, намозҳоятонро тарк накунед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон салаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бифиристед то аз шафоаташ бенасиб намонед.